ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. боз як хонаи дигар дар 33-ум микрорайон. Аз ин тараф калсевой, гардиши глазной ва бинои имрӯзаи мо бошад. Мана ҳамин бино дар ошёнаи якум. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки айни ҳол хонаро макони тиҷоратӣ кардаги ҳастам, аммо дар асл ин хона аст. ҳуҷҷатам хона гузаштагӣ аст. Марҳама дӯстони азиз, хонаи имрӯзаи мо. маълумоти пурра дар поён. лутфан хонед. инак навор ба охир расид. Ташаккур ки ба мо ҳастед. Ташаккур ки SK-ро интихоб мекунед. Саволотон бошад, рақамҳо дар тавсиф ҳаст. дӯстони гиромӣ, хотир расон менамоем ки аз мо танҳо реклама. ҳангоми доду гирифт карданатон дар ҳуҷҷатнигорӣ бодиққат бошед. хона хариданӣ ҳастед ва ё хона фурӯхтанӣ ҳастед, пас ба мо занг занед. мо дар хизмати шумо. SK боз як хонаи дигар.